29 апрел дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мудири кулли созмони озуқаворӣ ва кишоварзии созмони милали муттаҳид Сиё Донгиюро ба ҳузур пазируфтанд. Дар мулоқот масоили ҳамкории Тоҷикистон бо созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он аз ҷумла бо созмони озуқаворӣ ва кишоварзӣ баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз дастгирии доимии созмон аз талошҳои ҳукумати Тоҷикистон дар роҳи татбиқи афзалиятҳои миллии рушди устувор изҳори қаноатмандӣ намуданд. таваҷҷӯҳи зиёд ва тақвияти иқтидори комплекси агросаноатӣ, таъмини низоми босуботи озуқаворӣ, мутобиқшавӣ ба оқибатҳои тағйирёбии иқлим ва ҳифзи муҳити зист зоҳир гардид. Татбиқи лоиҳаҳо дар соҳаҳои идораи самараноки замину захираҳои об, беҳбуди бахши чорводорӣ, хоҷагиҳои моҳипарварӣ, ҷангал, ҳифзи растаниҳо, дастрасӣ ба тухмиҳои хушсифат, идораи мубориза бо ҳашароти зараррасон, ҷорӣ намудани навовариҳо ва технологияҳои муосири кишоварзӣ зарур шуморда шуд. доир ба амалисозии барномаҳои муносиб дар самтҳои рақамикунонӣ, роҳандозии тадқиқоти бунёди илмӣ, рушди соҳаи тухмипарварӣ, ҳалли масъалаҳои экологӣ аз ҷумла барномаи рушди низоми агроозуқаворӣ ва кишоварзии устувор барои давраи то соли 2030 ва 10-солаи хоҷагидории оилавии Созмони милал то соли 2028 гуфтугӯи судманд ҷараён гирифт. Пешвои миллат ҳамзамон ба мудири кулли созмон барои дастгирӣ аз номинатсияҳои Тоҷикистон, гӯсфанди зоти ҳисорӣ ва ангури навъи тоифи гулобӣ ва ворид намудани онҳо ба мероси низоми кишоварзии дорои аҳамияти ҷаҳонӣ изҳори сипос карданд. Ба мавзӯи ташкили гӯшаи Тоҷикистон дар қароргоҳи созмон низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. Инчунин алоқамандии Тоҷикистон аз идомаи ҳамкории стратегӣ бо созмон дар ҳама самтҳо мавриди таваҷҷӯҳи муштарак таъкид гардид. дуруди ман ба мардуми Тоҷикистон, ба кишвари зебои Тоҷикистон, хеле мардуми самимӣ, меҳмонпазир, ҳаловат бурда истодам аз ташрифам ва мо айни ҳол хеле музокироти пурсамар доштем бо ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Албатта ҷаноби олӣ президенти кишвар на танҳо ҳамчун як роҳбари бузург барои Тоҷикистон мебошанд, инчунин барои ман ҳамчун бародари бузургам, бародари калонӣ мебошанд, чунки мо якчанд бор дар чанд фурсат имконоте доштем ки бо ҳам вохӯрем, ҳам дар ҷумҳурии халқии Хитой ва ҳам дар дигар манотиқ. ва вақте ки ман дар дафтари кулли мо дар шаҳри Рими, Италия соли гузашта ҷаноби олиро мо пазируфтем, як соат имконот доштем ки бо ҳам бошем, дар чорабиниҳои муштарак иштирок кунем ва инчунин мехостам қайд кунам ки ман баргаштам ба Тоҷикистон бобати як бори дигар таъкид намудани уҳдадориҳои мо нисбати дастгириҳое ки дар минбаъда мо ба ин кишвар пешкаш менамоем ва ҳамкориро гусурда менамоем, инчунин бобати риштаи ҳамкорӣ боз ҳам қавитар барпо намудан бо вазорати кишоварзии ҷумҳурии Тоҷикистон. ҷаноби олӣ дар соҳаи алал хусус аграрӣ, кишоварзӣ дониши хеле зиёд, таҷрибаи хеле зиёд, хеле ғанӣ доранд ва мо имконоти хуби муҳокимаронии масоили марбутаи соҳаро доштем, аз шурӯъ аз зироаткорӣ ба масоили гуногун, ҳатто то ба масоили парвариши қутос ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон рушду равнақ ёфта истодааст. Инчунин яъне зоти аз ҳама бузургтарини гӯсфанд ки зоти ҳисорӣ мебошад, масоили яъне моҳипарварӣ ва ҳамаи дигар масоиле ки марбут ба соҳаи кишоварзӣ ҳастанд, гирду атрофи он гуфтушунид доштем ва нисбати захираҳои ғание ки Тоҷикистон дорад, шурӯъ аз яъне мардуми бо фарҳанг ва мардуми соҳибмалака то ба захираҳои табиӣ ки шумо донед ки метавонад аз биогуногунӣ ба биоозуқаворӣ, яъне гуногунии озуқаворӣ оварда расонад ба рушди ин самт. ва ман ки худам аз ҷумҳурии халқии Хитой мебошам, бениҳоят фарҳангу яъне назари мо бо ҳам наздик мебошад ба ин минтақа ва ҳаловат бурда истодаам аз сатҳи меҳмоннавозии ғизоҳои хеле хеле лазизи Тоҷикистон ва ФАО ташкилоти шумо боқӣ мемонад ва кӯмаки худро дар ин ҷода дареғ нахоҳад дошт. рӯзи ниҳоии ман дар Тоҷикистон мебошад, хеле таъссуроти хуб бардоштам ва бармегардам бо хотираҳои хеле хуб аз ин кишвар ва алхусус шаҳри зебои Душанбе ки барои ман яке аз беҳтарин, зеботарин пойтахтҳо мебошад дар ин минтақа ва инчунин дар соҳаи чӣ тавре гуфтем зироаткорӣ, шурӯъ аз моҳипарварӣ, зироаткорӣ ва инчунин чорводорӣ, дигар имконоте ки кишвар дорад, ҳамаи он нишондиҳандаи ояндаи хеле дурахшони Тоҷикистон мебошад. You have a bright future. Thank you.